бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил бори дигар ба ҳамаи шумо салому дуруд мегӯем. ин лаҳза барномаи бетанаффус идома дорад, қисмати дуюм ва имрӯз дар меҳмонии мо қарор доранд азизони дил яке аз ҳунармандони шинохта ва маҳбуби тоҷик, продюсер, омӯзгори санъат, коршиноси лоиҳаи «Нука все вместе», аъзои ҳакамон, мураббии лоиҳаҳои «Вовес голос», «Asian Got Talent», «Наше поколение». Зафар Абдуалимов, хуш омадед ба радиои Ҳамсадо. саломат бошед. медонед, аз оғоз аллакай занку оло шумо наомада инҷо бисёр буданд ва фикрам мухлисони шумо бетоқат шуда истоданд. бо дархости аслан мухлисон мо ҳар як ҳунармандро даъват мекунем ба радиои Ҳамсадо. шодем ки имрӯз шумо фурсат ҷудо кардед ва имрӯз бо мо ҳастед. қариб ки дер кардам улик. хуб, айни замон таби шумо чӣ гуна аст? табам болида бениҳоят аз як чорабинӣ омада истодам ки дар он ҷо бениҳоят имрӯз ки рӯзи волонтёрҳо ҳаст. бале, дуруст қайд кардед. барои онҳо имрӯз як чорабинии калон кумитаи ҷавонон ва варзиш омода сохтаанд ки дар он ҷо ҳам баромад доштем, ҳам боз аз ин ҷо боз ба он ҷо меравем. яъне ба ғайр аз он ки шумо масалан месароед дар саҳнаҳои бузург, аллакай тӯли солҳои зиёд аст ки ҳунарнамоӣ мекунед, аъзои узви боз кадом гӯем дастаҳо дар Тоҷикистон, дар дохили кишвар ҳастед ки имрӯз меравед иштирок мекунед дар кадом дастаҳои ҳунарӣ, шояд давлатӣ? не, ман дар дастаҳои давлатӣ фаъолият намекунам, лек ҳамкории зич бо Россотрудничество дорам. дар он ҷо роҳбари бахши фарҳангаш ҳастам дар Тоҷикистон. бисёртар лоиҳаҳои хориҷӣ, лек барое ки лоиҳаи хориҷиро ба лоиҳаи хориҷӣ нафареро ёфт карда ва тайёр карда бурдан, ман дар ҳудуди ҷумҳурӣ лоиҳаҳои худро ба анҷом мерасонам ки дар он ҷо ман интихоб мекунам нафарони боистеъдодро ки ба хориҷа ба гӯем ки ба озмунҳои байналмилалӣ мебарам. лоиҳаҳои худро доред дар Тоҷикистон. ин чӣ гуна лоиҳаҳо аст? чӣ ном доранд онҳо? метавонед гуфта? дар Тоҷикистон яке аз лоиҳае ки охирин ба навор гирифта шуд, ин лоиҳаи телевизионии «Ситораи дурахшон» ном дорад, ки дар ҳудуди чанд моҳ мо ба вилояти Кӯҳистони Бадахшон рафтем, ба Хуҷанд, ба Хатлон, Турсунзода ва дар ҳудуди шаҳри Душанбе интихоб кардем довталабонро ва бо онҳо як гӯем ки озмуни телевизионӣ баргузор гардондем ки дар рӯзҳои наздик, дар фикр дорам аз ҳафтаҳои оянда ман боз анонсашро равон мекунам, ҳам дар Ҳамсадо ки Ҳамсадо ҳаст ҳамчун спонсори ин озмун аст, сарпарасти озмун аст. бале, хоб эълон мекунем ки кай эфир оғоз мешавад. ин лоиҳа дар ҳақиқат аз лоиҳаҳои дигари гӯем ҷумҳурӣ фарқият дорад. бо чӣ? он ҷо танзими хоб сабт, дар он ҷо тамошобин росто буд, яъне ки ҷавонони болаёқатро, ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистонро мо ҷамъ овардем дар гирди саҳна. дар он ҷо онҳо қарсак мезаданд, гӯш мекарданд, лек дар ҷои нишаст набуд. дар он ҷо ин дар Кӯхи Суруш сабт шуда буд. хоб дар асл мебинед сабт, яъне бо сабташ фарқ мекунад. шумо вақте ки сабтро гуфтед, студияро дар назар доштед, сифатнокиро дар назар доштед? сифатнокиро дар назар дорам ки сабти телевизионӣ фарқият дорад. он чорчӯбаҳое ки мо одат кардаем аллакай дар он ҷо шикаста шудан, кам дида мешавад. хоб се баранда доштем, як то камӣ кард. Се баранда доштем. Барандаҳои
خب بنیاد خوب و فکر دارم این طرزی ثبت کردن آزمون‌های بین المللی خارجی است. آهسته آهسته ما هم به این چیز یعنی در آماده سطحی نمون در بلند کار. است. بله البته. ана Зафар, вақте шумо фирестодед ки мо лоиҳаҳое дорем ки аллакай аз лоиҳаҳое ки қаблӣ буданд, пештар буданд вуҷуд доштанд, аз онҳо ба куллӣ фарқ мекунад. Бо сифат, сатҳи баргузоргардӣ, талаботу шояд шартҳои дигар. Ва шумо имрӯз ҳамчун як мутахассисе ки дар ин соҳа истеъдодҳои навро, истеъдодҳои воқеиро меҷӯед, чӣ гуфта метавонед бисёртар, бештар аз кадом минтақаҳои Тоҷикистон шумо мушоҳида кардед ки истеъдодҳо ҳастанд ва аз он ҷо бисёртар пайдо карда истодед? хуб, истеъдодҳо дар ҳудуди ҷумҳурӣ бениҳоят зиёд ҳастанд. Чӣ дар Душанбе, чӣ дар дигар вилоятҳо, лек зиёдтар дар Хуҷанду Бадахшон. Хуҷанду Бадахшон ки ба мо каме дуруст меояд ба лоиҳаҳои байналмилалӣ. Яъне ки онҳо каме ҳам бошад равиши аврупоӣ доранд. Каме ҳам бошад равиши аврупоӣ ё ин ки ақаллан забони русиро медонанд. Каме ҳам яъне бошад, лек медонанд забони хуби хубтар. гуфтугӯӣ доранд. бале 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 акнун бошад мо якчанд нафарро аз хатлонам интихоб кардем ки бо онҳо ҳатто бо забони русиро меомӯзем. аз ҳисорам як нафар ҳаст ки дар оянда истеъдоди бениҳоят хуб аст, лек дар оянда ки мо ба лоиҳа ки бурдем, мо бо онҳо бо забони русиро меомӯзем. яъне ки дар он ҷо вақти савол ҷавоб мешавад, ягон саволе медиҳанд, ягон хуб посух додан дар кор, тозаи русӣ ҷавоб дода тавонад. хуб, вақте ки масалан истеъдодҳо пайдо шуданд, чӣ гуна дастгирӣ меёбанд, чӣ гуна маблағгузорӣ аз кадом тараф мешавад? Умуман ҳамин лоиҳа аз ҷониби ки маблағгузорӣ пурра карда мешавад барои пурра инкишоф, рушд додани минбаъд ҳамон истеъдоди ҷавоне ки шумо пайдо мекунед. хуб, як чиз мегӯям ки дар аввал, солҳои аввал гӯем, маблағгузорӣ танҳо аз ҷониби худам буд. баъд аз он аз ҷониби худатон? бале бале бале. аз он шумо ягон манфиат дидед ё ки фақат сарфу хароҷот буд? манфиати давлат, обрӯи давлат. ин чизро бо ин чиз то ҳол нафаре машғул нест. аз ҳамин сабаб ман фикр кардам ки ҳамин чӣ шуморо водор кард ки чӣ шуморо маҷбур кард ки ҳамин корро кунед? Ба кадом хотир, барои чӣ? аз хотире ки ман дида истодам ки истеъдодҳои зиёд ҳастанд, имконияти молиявӣ надоранд. ҳам молиявӣ надорад, ҳам имконияти худро ба шунаванда ё ин ки ба тамошои расонидан надоранд. аз ҳамин сабаб мо имкониятро фароҳам оварда истодем ки дар фикри ман аст ки дар тамоми озмунҳою фестивалҳое ки байналмилалӣ ҳаст, фарди тоҷик бояд иштирок кунад. масалан дар оянда барои муаррифӣ намудани фарҳанги мо истеъдоди мардуми тоҷик як муаррифгар мешавад, парчамбардор мешавад. ин албатта хуб аст. мегӯянд ҳар миллат халқи я давлатро бисёртар бо фарҳангаш мешиносанд. фарҳанг ва варзиш. бале. хуб, азизони дил, идома дорад барномаи мо. шумо метавонед ки занг занед ин лаҳза ба рақамҳои 38 ва албатта мо ба зангҳои шумо ҷавоб хоҳем гуфт. гӯш мекунед. лек ин занг аст. ин суҳбати мо бо шумо аст. гӯш мекунед. хуб, ман то охира посух надодам. ва баъд аз оне ки маблағгузорӣ, баъд аз оне ки нафароне гӯем ки саховатманд диданду дарк карданд ки ин дар ҳақиқат ҷалб шуд, яъне диққаташон. бале бале, аллакай сарпарастон пайдо шуданд ки имрӯзҳо мо шуморо дар ин кор дастгирӣ мекунанд. албатта ки дастгирӣ мекунанд, на танҳо манро, балки ҷавонони тоҷикро. ва ман ҳамин лоиҳам аст, лоиҳаи Ситораи Дурахшон бо сарпарастии кулли Арвис, ин фабрикаи ҳамдузандагӣ аст ки Арвис имрӯз як фабрика калон аст. онҳо сарпарастӣ рекламаи бепул. ин реклама нест, ин чизҳоро гуфтан лозим аз он сабаб ки
дигар нафаронам шунаванду донанд ки дар ҳақиқат ин чизро дастгирӣ кардан дар кор, барое ки саҳмгузор бояд бошанд. саҳмгузор бояд бошанд. Албатта ки мо фарҳанги худро танҳо чунин метавонем муаррифӣ кунем. Ва як чизро гуфтанӣ ҳастам ки мо аллакай як ҳафта шуд ки баргаштем аз Федератсияи Русия хуб бо медали биринҷӣ, яъне ки бозиҳои арктикии байналмилалии дилфӣ баргузор гашт дар Русия, ки ин тӯли аллакай 20 сол шуд мегузарад. мо бо медали биринҷӣ дар миёни 630 иштирокчӣ буд. мо медали биринҷиро ба даст овардем бо шогирдам Афзалшоҳ Сафарзода, ки имрӯз дар инҷо мебинем клипи нахустинаш не, лек клипи наваш, ки дар ҳеҷ куҷо ҳозир ҳеҷ кас ба намоиш набаромадааст. Ба наздикӣ мебарурем, яъне ки имрӯз ба пага. хоб бо Афзалшоҳ дар он ҷо бо суруди тоҷикӣ, ман ин чизро қайд кардани ҳастам ки бо суруди тоҷикӣ мо медали биринҷиро гирифтем. Гарчанде ки дигар давлатҳо мехоҳанд суруди русӣ сароянд, суруди англисӣ, фаронсавӣ, дар он ҷо дигар давлатҳо сароиданд. мо албатта ки суруди русиям сароидем, лек бо суруди тоҷикияш ин медали биринҷиро ба даст овард. Ва дар он даме ки Афзалшоҳ сароид, нафароне ки дар он ҷо менишастану гӯш кардан ин чизро, бовар кунед, дар ҳаяҷон омада ҳам ба оғӯш мегирифтанд Афзалро, ҳам рости гап як чиз гуфтанд ки ин чӣ қадар забони равону фаҳмо, не ба забони русӣ гӯем певучий язык. Какой у вас певучий язык? забони хуби сарояндагӣ. Бале. Аз ҳамин сабаб ин фахри мо аст. албатта. Ва Зафар, мегуфтед ки вақте ки намояндагони кишварҳои дигар бисёртар кӯшиш мекунанд сурудҳоро дар забони русӣ, англисӣ пешниҳод конанд, яъне ҳамон забоне ки ба аксарияти аъзои ҳакамон фаҳмо аст, ҳамон забон фаҳмо аст. Яъне ки забони тоҷикӣ шояд на ба ҳама аъзои ҳакамони он ҷо фаҳмо бошад, лекин шумо як таронаро бо забони модарӣ пешниҳод кардед ва гуфта истодед ки бо ҳамин махсусан тарона мо як даст боло шудем, ғолибият ба даст овардем. Акнун дар кадом асос, яъне онҳо ба моҳияти ин тарона сарфаҳм рафтанд ё оҳанг ба онҳо писанд шуд? Дар кадом ҳолат, дар кадом асосҳо, шартҳо тарона махсусан бо забони тоҷикӣ ба ҳамин ғолибият ноил гардид? خب من میفهمونم. بعد از اونی که باز برآمد گذشت، یک مادری نزدمون آمد و گفت که من راستی نمیدونم این چی زبان است، من نمیدونم معنیش چی بود، لیکن من حس کردم که شما همین سرود رو برای من سراییدید. тарона дар бораи модар буд? Не, дар бораи модар набуд. Аҷоиб. Баъд шумо чӣ гуфтед? албатта ки ин маҳорати сароидани тарона аст, яъне ки маҳз ҳамун сароянда аст. мо ҳамин хел ба дараҷае расонидем ин сурудро ки хоб ҳиссиёт ба забон набуд, ба эҳсосот буд, ба мимика буд. Бале. онҳо омаданд, Афзалро мегӯям ки ба оғӯш мегирифтанду мегуфтанд ки ин чӣ қадар забони бениҳоят сарояндагӣ асту ва мо эҳсос кардем ки барои мо месароӣ. яъне ки мо нафаҳмидем ки ту чӣ гуфтӣ, лекин медонистем ки ин суруди ошиқӣ барои мо месароид. лек яъне ки тарҷумаи сурудро мо дар аввал гуфта будем. дар он ҷо тарҷума, шояд дар ягон экранҳо мебаромад, онҳо медиданд ё не тарҷумаи пурраи суруд не, тарҷумаи номаш. номи суруд. бале, дар он ҷо дилбари ман номи суруд ки таронаи ошиқона буд. албатта ки оҳангсозаш Шодравон Шӯрат Ашуров буд ва Низом Қосим суханҳои ин сурудро омода сохта буданд. ин таронаи қадимаи кавер ё нав аст? Не, ин қадима нест. Шӯрат Ашуров як чанд сол шуд ки ёш аз дунё гузаштанд аз сабаби казалиҳои гӯем нав омад. Лек ин суруд дар асл барои опера навишта шудааст. ва чӣ хел шуд шумо тасмим гирифтед ки ҳамин таронаро
дар ин шакл ва бо пешниҳоди афзал шо пешниҳод мекунед? фикр дорам ки тавре ки афзал ин сурудро сароидааст, нафаре то ҳол насароидааст ин сурудро. ин таърифи сароянда нест, ин ҳақиқат аст ва инро мо коркард кардем ва ба равиши эстрада омода сохтем. ин тарона, яъне сароидани тарона нахустин иҷрочӣ ба ҳисоб мераванд? нахустин иҷрочӣ дар жанри эстрада. оҳо, беҳтарин. Хуб, Зафар, имрӯз мо мебинем ки дар доираи анамин лоиҳаҳо барои пайдо намудани истеъдодҳо дар Тоҷикистон аъзои ҳакамон аз иборат аз ҳунармандон ки шоиста ҳастанд, ҳунармандоне ки соҳибтаҷриба ҳастанд, халқию мардумӣ ҳастанд дар Тоҷикистон доир мегардад. Вақте ки умуман дар кадом асос онҳо ба аъзои ҳакамӣ қабул карда мешаванд ва вақте ки истеъдодҳо пайдо шуданд, шумо муайян намудед, як ғолиб ҳам муайян шуд. Минбаъд дастгирии онҳо чӣ гуна мешавад аз ҷониби ки лоиҳаҳое ки дар дохили ватан ҳастанд? хуб, ман сухан агар дар бораи ситораи дурахшоне ки мо эфирвош ба наздикӣ меравад, дар он ҷо ҳакамон, аъзои ҳакамон сарояндаи мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон Фурқат Саидов буданд. Яке аз онҳо сарояндаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва мардумии ҷумҳурии Ӯзбекистон Нигина Амонқулова буданд ва худам будам ва 4 нафар муовини аввали вазири фарҳанг ва боз ҳам онҳо ҳам актёр, ҳам режиссёр ҳастанд. аз он сабаб ин нафарҳо ҳастанд ки хуб муовини аввали вазири фарҳанг дар ҷояш мебинад истеъдодҳоро ва дар гӯем ки базмҳою лоиҳаҳои ҷумҳурӣ ки вазорати фарҳанг оғоз медиҳанд, онҳо дар ҷояш қабул мекунанд. яъне ки хуб ва Нигина Амонқулова бениҳоят шинохта аст, бениҳоят як профессионале дар кори худаш аст ки назари худро пурра ба шунаванда, яъне ки ба тамошобин мерасонад, албатта назари худро дорад. Ман аз ҳамин сабаб интихоб мекунам ки нафароне ки назари худро пурра гуфта метавонанд ва назари худро доранд дар ин ё он бобати дар ин ё он сароянда. хуб, яъне дар доираи телевизион ҳам пахш мешавад ва ҳамон ғолибон чӣ гуна афзалиятҳо ба даст меоранд пас аз ба даст овардани ғолибият? Яъне онҳо ба онҳо ягон имкониятҳо минбаъд барои пешниҳоди таронаҳояшон шояд дар телевизионҳо дода мешавад, шояд дар радиоҳо, шояд дар дигар ягон маросимҳои сатҳи ҳукуматӣ, давлатӣ барои баромади онҳо чӣ гуна умуман афзалиятҳо ҳаст? Биёед дар ин бора то ки минбаъд мана ин эфири моро дар саҳифаи ютуби Ҳамсадо FM тамошо мекунанд, шояд истеъдодҳои дигарам аз ин ҷо мебинанд ва мефаҳманд ки имконияти ба амал баровардани орзуяшон ҳаст ва мехостем ки дар ин бора ҳам шумо каме маълумоти комил медодед. хуб, дар ин бобат як чӣ гуфтан метавонам ки радиои Ҳамсадо бо мо ки дӯст аст. мо нахустин шуда албатта бо мо дӯст аст. Он нафароне ки иштирок карданд дар лоиҳаи ситораи дурахшон, албатта ки дар радиои Ҳамсадо метиҳад ҳам омада дар ин ҷо меҳмон мешаванд. хуб, ба ғайр аз Ҳамсадо чӣ? ба ғайр аз Ҳамсадо боз дигар радиоҳо ҳаст. Телевизион. Албатта ки телевизион. Ман ин лоиҳаро зиёдтар барои пешниҳод кардани сарояндаҳои тоҷик омода сохтам ки имконият шавад ба онҳо ки мардум бинанд. яъне ки ин лоиҳаро тӯли як моҳ эфир меравад. тӯли як моҳ дар телевизиони Шаҳрнавоз эфир меравад ва ғайр аз ин аз ҳудуди ҳамин лоиҳа ман якчанд нафарро интихоб мекунам. аллакай интихоб кардам ва бо онҳо машқ мекунем, тамрин мекунем ва омода месозем барои дигар лоиҳаҳои байналмилалӣ. хуб, қабули довталабон ба озмун, пешниҳод шудани онҳо, иштироки онҳо дар
хориҷ аз кишвар дохили кишвар лоиҳаҳое ки шумо иштирок доред албатта умуман дар асоси кадом талабото қабул карда мешаванд онҳо ҳаст ягон шартҳои муайян ки ба он нигоҳ карда истода шумо қабул мекунед ҳамчун иштирокчӣ ман дорам хуб ин шартҳо ҳаст албатта ки садо албатта симо ҳам роли муҳимро бозӣ мекунад бале хоб гуфтор барои чӣ ман мегӯям ки ман бо Афзалшоҳ дар соли 2017 мо дар озмуни байналмилалӣ «Вавис голос» иштирок карда будем ки дар он ҷо Афзалшоҳ ғолиб омад лек то ин ғолибият мо ҳарду хуни ҷигар шудем аз чӣ сабабаш мефаҳмонам аз сабабе ки Афзалшоҳ бо забони англисӣ суханравонӣ мекунад бо забони туркӣ суханравонӣ мекунад бо забони тоҷикӣ суханравонӣ мекунад лек бо забони русӣ не шояд бо забони англисӣ сухан меронд не онҷо намешавад ин дар он ҷо давлатҳои иттиҳоди мустақил дохил буданд дар он ҷо не ҳама англисиро медонанд не ҳама мисли Афзалшоҳ забондон ҳастанд лек бо забони тоҷикӣ суханравонӣ мекунад ба забони русӣ наметавонист яъне ки он дам наметавонист мо дар он ҷо бо устод ки ҳар як суруд дар он ҷо суруди русӣ бояд месароид бале суруди Игорь Николаев хоб бо устод дарс гирифт хоб кӯшиш кардем ки акцентро яктарафа кунем лек дар он ҷо ҳам суханравонӣ намекард дар он ҷо сароид як суруди русиро ва Игорь Николаев дар барам ҳакамон буд мо ҳарду ҳакамон будем ва дар он ҷо як-ду милизми тоҷикиро ман дохил кардам гуфтам азбас ки ба забони тоҷикӣ дар он ҷо ҳамчун гӯем ки суруди озмунӣ интихоб нашуд суруди Игорь Николаев буд ман гуфтам як чанд милизмои тоҷикиро монам гуфти қавли русо мегӯянд на страх и риск бале таваккал кардед таваккалӣ кардам ва дар он ҷо дар ду ҷояш милизми тоҷикиро мондам ки мо нишон диҳем ки ин тоҷикӣ аст вақте ки сурудро хонд Игорь Николаев ба ман мегӯяд ки Зафар, мне очень это понравилось, в новом исполнении, это вообще я в шоке. А почему, говорит, ты всего в 2 местах оставил таджикские мелизмы? Я бы побольше оставил. То ба дараҷае ки милизмои тоҷикӣ ба онҳо писанд омад. Яъне ҷое ки шумо таваккал кардед маълум мешавад ки дуруст кардед ва бояд ки бо бисёртар мекардед. Мегӯяд ки бисёртар кардам. Хоб дар он ҷо ба Афзал ғолибиятро ба Афзал доданд ки лучший солист года сарояндаи беҳтарини соли «Вавис голос». вақте ки мо гуфтем ки пешниҳод мешавад ба озмун бо талаботҳои махсус шумо гуфтед қайд кардед чеҳра садо забон ва як чизи муҳим умуман ба фикру андешаи шумо ки солҳои зиёд ҳастед дар амин соҳаи санъат сароидан умуман ҳаёти худро ба ин чиз бахшидед ба фикри шумо ҳамин соҳа сину сол дорад ё на чун мо нигоҳ мекунем ба бисёр ҳунармандони гӯем форсзабон тоҷик эрон агар назар афканем онҳо бисёр ҳунармандоне ки барҷастатарин доранд то ба имрӯз сину соли бисёр калон доранд ва таронаҳои эҷод мекунанд пешниҳоди мардум мекунанд ба фикри шумо ҳамин соҳа дар ин ҷо сину сол муҳим аст ё не шумо вақте ки масалан интихоб мекунед як сину соли муайянро ҳам қайд мекунед дар он ҷо мегузоред ё ки немарамад дар ин бора хоб мо чорчӯба дорем афсус ки мо чорчӯба дорем ман дар ситораи дурахшон аз 10 то 17 аз 18 то 35 сола иштирок мекардам аз 35 сола зиёд шуд аллакай наметавонад ё ин ки аз 9 сола бошад наметавонад хоб аз чӣ сабаб озмунҳое ки байналмилалӣ ҳастанд чунин талабот доранд яъне ки аз чанд то чанд иштирок карда метавонад аз ҳамин сабаб ман ба ин чиз бисёр нигоҳ мекунам ки сину солашон хоб дар фарз кардем нафаре омад ки 34 сола аст хоб ман медонам ки аз 35 сола аллакай дар дигар давлатҳо қабул намекунанд
خب هست آزمونایی که از زیاده از 35 قبول میکنند، لیک اون آزمونایی که ما اشتراک میکنیم قبول نمیکنند. و اون دم من علاقه 34 ساله رو نه اونقدر گویم که توجه کلان میکنم، برای اون که با او اقلا یک سال ما باید که آموده مشق کنیم، البته تمرین کنیم. خب تمرین که کردیم علاقه سین سالش 35-36 میشه. از همین سبب من بعد این چیز این فکری من نیست، این طلباتی گویم که آزمون هایی که لایحه‌هایی که شما اشتراک میکنیم. البته یعنی لایحه‌هایی که در اتحاد دولت در دایره اتحاد دولت‌های مستقل میگذرد محدودیت‌های سن و سالی دارند. خب نه همه‌شون، لیک دارند. من همین بازی‌های دلفی افضل شو از 20 تا 20 از 18 تا 25 سال، در سن 18 تا 25 سال، از 25 سال زیاد اشتراک کردن نمیتونم. خب چنین آزمون ها است. افضل شو که 24 سال دارد، من گرفتم بردم و غالبیت رو به دست آورد. خب اگر بیرون از لایحه، مثلا ما لایحه رو اگر به نظر نگیریم، اون لایحه‌ای که شما اشتراک میکنید و که در دایره همین دولت‌های اتحادی مستقل برگزار میشد، اگر ما اینها رو به نوبت نگیریم، به نظر نگیریم، فکری شخصی خود شما انسان محدودیت سن و سالی دارد برای اون که مشغول شود به سراییدن یا نه؟ محدودیت ندارد، لیکن البته خوب است که چقدر بر وقت آغاز کند. من بسیارتر توجه خود رو به نفرانی که 15 13 12 سال است از این دم آغاز میکنم که تا علاقه تا 18 سالگیشون با یک گویم که شخصیت تبدیل یابند، هنرمندی درست شوند. یعنی که هنرمندی درست این نفری نیست که هر گپ رو هر چیز رو در قبول میکند میسرایت. بله باید که هر یک سرود در اصل سخن دارد. یعنی که در اولین درجه این سخن است، بعد از اون آهنگش. خب این چیز رو افسوس که جوانان حاضر نه اونقدر میفهمند. البته نه اونقدر میفهمند، این چیز رو فهمانده دی کردن در کار. بله. اینک یک شنونده شما در صفحه تلگرام نیستند محبت میگویند السلام علیکم اکای ظفر، من ترانه‌های شما رو به نهایت دوست می‌دارم، صدای بسیار فورم دارید میگویند محبت و درخواست نمودند که در شکل زنده کمی سرای ترانه وای وای گفته ایستادند. اگر شما آماده باشید در شکل زنده میسرایید؟ مایلش، لیکن سرودی به نهایت مشکل است. دیرینه نه، البته که مشکل است. این سرودی به نهایت دیرینه هم است. دیرینه تون است، لیکن این درخواست مخلصی شما است. برای همین مایلش به یک چهار مصرع میسرم. مرحمت. به هر کجا کی رفتی بیرم و غم نیفتی، سویم ولی نایی وای وای، تو لایقم نبودی کی عاشقم نبودی، فیر بیوری آی وای وای، شکست شیشه ها را امیدی قلبی ما را، دلی سنگ و سیاحت وای وای، بیرو دیگر نهایی که یاری به وفایی، گذشتم از محبت دیگر زی من جدایی. بهترین، خسته نباشید. به فکرم این همه نتیجه سالهای زیاد سراییدن شما است. میگن که اگر انسان در یک کار همیشه مشق کند، سرایت به اون مشغول باشد، صدا هم خود از خود تو رفت کارکرد می شود. تو با اون درجه که تو به کارکردهای تکنیکی بزن نیوز پیدا نمیکند. شما به این فکر راضی هستید؟ البته که به این فکر راضی هستم، لیکن گفتنی هستم که من صد افسوس تمرین گذرانی خود رو از خاطر میپرورم. از حساب لایحه ها؟ از حساب لایحه ها، از حسابی که با شاگردان آمادگی میبینیم، من به خود وقت جدا کردن نمیتوانم و آخرین بار این سرود رو نمیدونم یک 5 سال 6 سال پیش بود سراییده بودم و تمرین کنیم یک چند سال شد. برای چی آخرین ترانه نو شما برآورده شما کدوم بود، کی بود، در خاطر دارید؟ ترانه آخر برآورده من این 3 سال پیش بود. خوب. در حدود یک لایحه که در مسکو
лоиҳа он ҳам дар ҳудуди лоиҳа Да, Зафар маҷбур шуданд ки маҷбур пешниҳод шудам як Хуб. таърих дорад. Хуб. Маҷбур шудам ки ин бегонӣ гӯем ки соат 6 буд, фикр дорам 7 буд, ба ман занги телефонӣ шуд аз Москав ки Зафар бояд ки суруди туро дар Москав сароянд, суруди нави туро ки дар ҳеҷ куҷо вай баромадагӣ нест. ва шумо ундан таронаи нав надоштед. ман нав надоштам, лек Дар- то пагоҳ гуфт ва суруд. чигуна шумо дар давоми Дар як шабона рӯз як шабона рӯз Хуб. ман занг задам ба шоир Орзу Исоев. Аҳа. Занг задам ака Орзу, кори фаврӣ бениҳоят фаврӣ, ту фақат ҳамин корот фаврӣ. Ман гуфтам дигар илоҷам нест. Хоб чикор кунем? Ман гуфтам ки ҳамхи як суруд дар кор. Хоб нархҳоам фаврӣ буданд. дар бобати нархҳо дастгирӣ мекунам. Беҳтарин. Баъд аз он гуфт ман занг мезанам. Зангзаниашон дер ҳозир гап мезанам, соат 12 шаб буд. Хуб. Занг задан ки Зафар ҳолам дар кор, суруд. Ман гуфтам бале. Гуфт биё. Баъд рафтем ба хонаи Мерингони Рустам. Хуб, шумо дар тоҷикистон будед. Дар Тоҷикистон будам. Хуб. Барои чӣ ба он ҷо рафтед? Дар он ҷо бо Сафар Муҳаммад якҷоя, ман, Сафар Муҳаммад ва ҳам оҳангро, ҳам шеърро. онҳоро ҳам ба фаврӣ чӣ гуна пайдо кардонистед ҳамон замон? Хоб ман намедонам Орзу Исоев чӣ тавре дилашонро ёфт. Бо якҷоягӣ бо дастгири онҳо. Сафар Муҳаммад албатта мо як оҳангро омода сохтем ки аранжировщик, яъне ки нафаре ки оҳангро танзим мекунад, ӯ ҳам хоб набуд. Бедор ин буданд. Ҷовид Рӯзиев, бале. Аҳа. Ҷовид Рӯзиев бедор буданд. Ӯ фаҳмид ки бениҳоят фаврӣ аст. Хоб мо соати 4 саҳар оҳангро бо шеър равон кардем ва аллакай соати 8-9 саҳар буд ман аранжировкаро, яъне ки тамрини оҳангро гирифтам, рафта дар соати 11 буд сабт кардем, 11-12 буд сабт кардем ва бегоҳӣ ба самолёт шудем, паридем. давом медиҳем азизони дил барномаро бо пешниҳоди як таронаи зебо аз Зафар Абдуалимов. баъд аз суҳбати мо давом меёбад ва ман ёдовар мешавам бори дигар рақамҳои телеграми мо 38 ё метавонед мустақиман ба ин рақамҳо пайваст шавед. Расо то соати 14 бошумоем. бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дили дома дорад барномаи бетанаффус. бори дигар ёдовар мешавам имрӯз дар доираи барномаи бетанаффус меҳмони мо ҳастанд сарояндаи шинохтаи тоҷик, аъзои ҳакамони лоиҳаҳои гуногун, продюсер, ҳунарманд Зафар Абдуалимов. бори дигар хушомадед мегӯем ба радиои Ҳамсадо. агар мо хоҳиш кунем ҳамон таронае ки мо дар борааш ҳамроҳи шумо каме боло зикр кардем, ҳам суҳбат шудем, таронае ки дар кӯтоҳтарин муддат дар давоми як шабона рӯз омода шуд, метавонед каме дар шакли зинда аз он зинда сароед? Майлаш. ин суруд бо ҳамсадоям робита дорад. аҷоиб. ин тавр бошад, боз баландтарак ва бодиққартарак шуморо гӯш мекунем. марҳамат. мо ҳам овози ҳамдигар, ҳам рози якдигар, ҳам парвози ҳамдигар. мо ҳам садои дили ҳам, навои дили ҳам, мо барои дили ҳам. сӯи фардо раҳсипорӣ, сар ба по шӯру шарорӣ, дар дили ошиқ навозад, умрери беандоза дорӣ. ин тарона ҳамин тарона яъне дар як шабона рӯз кашф шуд ва вай шуд. Чӣ гап занам? маҳбубият пайдо кард. албатта. ва аҷоиб, медонед як шиёри махсуси радиои Ҳамсадо, ин ҳам садои дили шумоаст. вақте ки мо таронаро дар иҷрои шумо гӯш кардем, чунин эҳсосе шуд ки гӯё ин махсусан барои радиои Ҳамсадо эҷод шуда бошад. хоб дар радиои Ҳамсадо садо метиҳад ку?
бале ҳам садо албатта медиҳад, ҳам ғайр аз ин боз бурида мо ҳам садои ҳамдигар. бале мо ин таронаро бисёр шунидаем ва ман намедонистам ки ин махсусан ҳамон таронае ки дар ҳамон давоми як шабона рӯз эҷод шудааст. бале мас ҳамин суруд аст. беҳтарин. Хуб, Зафар, барои чӣ шумо ҳунарманд, албатта мо медонем ки бо лоиҳаҳо ҳам машғул ҳастед, лекин нобаста аз ин мегӯянд ки ҳунарманд бо ҳунараш зинда, бо пешниҳоди як таронаҳои нави эҷодии худаш зинда. Барои чӣ аз шумо таронаҳои нави худи шумо кам аст? Масалан, таронаҳое ки қаблан шумо эҷод мекардед, пешниҳоди мухлисон мекардед, онҳо то ҳоло ҳам садо медиҳанд, яъне муҳлат надоранд, пир намешаванд ва ҳамеша дар дили мардум. Лекин имрӯз барои чӣ кам аст эҷоди ҳамин гуна таронаҳои намиранда дар шумо? хуб, қавле ки ман гуфтам, ба худ вақтам бениҳоят намерасад аз сабаби лоиҳаҳо, аз сабаби шогирдон ва зиёд вақти худро дар онҳо сарф мекунам. Ман якчанд суруде буд гирифтем, ба Афзалшо Сафарзода пешниҳод кардем, клипашро сабт кардем. Мана клипашон имрӯз пага ба намоиш мебароед. бале ба намоиш мебароед. ин маънои онро надорад ки масалан шумо дигар куллан ба шогирдон ба лоиҳаҳо машғул мешавед ва маънои онро надорад ки хотимаи анҷоми эҷоди таронаҳои шахсии шумо? Не, нақшаҳо доред? ҳастан ҳамин гуна дар дил як хоҳише ки боз таронаҳои нав эҷод кунед? ҳаст, албатта ки ҳаст. Фикр дорам ки кӯшиш мекунам ки ба наздики якчанд сурудро пешниҳод кунам бо клипаш, бо гӯем ки ҳама сабтои дурусташ ба шунавандао, ба тамошобин. Ман фикр мекунам беҳтарин мешуд барои махсусан доираи мухлисон, ҳаводороне ки таронаҳои шуморо меписанданд. Хуб, Зафар, мебинем ки дар лоиҳаҳои берун аз кишвар, махсусан дар доираи иттиҳоди давлатҳои мустақил мегузарад, ягона нафаре ки ҳамчун аъзои ҳакамон, яъне жюри иштирокчӣ ҳастанд, шуморо мебинем. ин дар кадом асос чӣ гуна шуд шумо ба ҳамон лоиҳаҳо масалан роҳ пайдо кардед, роҳ ёфтед? Ягон каси дигар не аз Тоҷикистон махсусан худи шумо ё ягон талаботҳои махсус буд? Чӣ гуна шуд умуман роҳ ёфтани шумо ба лоиҳаҳои берун аз кишвар махсусан шуморо интихоб карданд? Гарчанд шояд бисёранд нафароне ки хоҳиш доранд ки дар он ҷо ҳамчун аъзои ҳакамон ё намоянда аз Тоҷикистон иштирок кунанд. Чӣ гуна шуд? Дар ин бора метавонед бигӯед? рости худам намедонам чӣ хел шуд. Ин соли 2016 буд, 17 буд. Бо занги телефонӣ аввалин лоиҳае ки ва голос мо иштирок мекардем, ин бо пешниҳоди директори он вақтаи радио Азия плюс Парона Аҳрорӣ буд, ки як рӯз занг задан ки Зафар, ҳамхел лоиҳа аст, ҳамчун жюри иштирок мекунӣ? Ман гуфтам барои чӣ не? ва баъд аз оне ки дар он ҷо иштирок кардам, тамрин кардем, ғолибиятро ба даст овардем, баргаштам, баъд аз он дигар роҳ кушода шуд. Баъд аз он дигар ҳама занг мезананд ки Зафар, у нас такой-то проект, вот такого-то числа, как у вас со временем, как у вас это самое, вот все возможности у нас есть, мы вам там то предоставляем, это предоставляем, якчанда сароянда гиред бо худ тайёр кунед. имкониятҳои молиявии фароҳам онҳо фароҳам меоранд барои он ки шумо бо чанд нафаре ба он ҷо сафар кунед, бубиёед? Мо медонем ки албатта ин як хароҷотҳои муайянро дорад. ҳар лоиҳа, ҳар чиз, ҳар вай дорад, шарт дорад, принсипҳои худро дорад. хуб, лоиҳаҳое аст ки дар ҳақиқат тамом буду бошро ба мо имконият медиҳад, яъне ки пурра сарфу хароҷотро мепӯшонад. Лек аст ки то ҷои яъне ки макон, яъне Москав бошад Москав, Санкт-Петербург бошад Санкт-Петербург, меоед худатон, яъне ки самолет, билетҳои самолетро худатон мегиред, аз он ҷо мо шуморо ҷои зисташ дигараш тамин. Лек ҳаст лоиҳаҳое ки тамоман ягон чизро муҳайё намекунад, мехоҳӣ иштирок кун, нахоҳӣ не. Ба имкониятҳои молиявии худат. Албатта инчунин лоиҳаҳо, ин лоиҳаи «Голос» аст, лоиҳаи «Ну ко все вместе» аст, ҳама лоиҳаҳои гӯем ки телевизионие ки
дар Москав мегузарад, телевизионие ки дар телевизиони аввал ва Россия 1 мегузарад, ҳамаашон чунин аст. нобаста аз он ки масалан имрӯз лоиҳаҳо зиёд ҳастанд барои дарёфти истеъдодҳои нав, имрӯз имконияти соҳиби истеъдодҳо фарохтар аст нисбат ба албатта замони гузашта, чун ин гуна лоиҳаҳо пештар набуд. ҳаст имрӯз дар Тоҷикистон ҳамин хел лоиҳаҳое ки шумо албатта иштирок мекунед, ҳастанд лоиҳаҳое ки ба ғайр аз ширкатҳои муайяни ватанӣ дар сатҳи давлатӣ ё ҳукуматӣ аз ҷиҳати молиявӣ дастгирӣ меёбад. ҳамин гуна лоиҳа мо дорем имрӯз яъне ки байналмилалӣ ё ин ки дар дохили кишвар? албатта Тоҷикистон ватани азизи ман аст. Тоҷикистон ватани азизи ман ки ин як лоиҳаи калон аст, бениҳоят калон аст, бо ташаббуси пешвои миллат ки ҳарсола мегузарад, аллакай ба фикрам шашум ҳафтум сезон мешавад ба наздикӣ. ин бениҳоят як замина барои рушд ёфтани фарҳанги муосир аст. хуб, Зафар, як таронаро дархост кардан дар ин ҷо. Муҳаббат менависанд ки агар имкон бошад шаби бӯронӣ бо садои зинда месароиданд. Агар ки шумо омода бошед бо садои зинда месароед? Майлаш. марҳамат. хуб, дар радиои Ҳамсадо бо садои зинда Зафар Абдуалимов барои шумо месароянд. имшаб ҳаво боронист, дар дил ғами пинҳонист, фардо намедонам ояд на ояду, имшаб ҳаво боронист, боронист. беҳтарин яке аз таронаҳое ки ба фикри ман бисёртару бисёртар миёни мардум маҳбубияти хоса дорад, ин шаби боронӣ аст ва мо бисёр мехоҳем ки минбаъд низ дар эҷодиёти худи шумо ҳамин гуна таронаҳо зиёд бошанд ва шумо барои худ ҳам, барои эҷоди худ ҳам фурсату вақт пайдо карда бошед. Зафар, тамоми солҳои зиёд ки дар ин соҳа ҳастед, метавонед ягон ҳолатҳои аҷоиб ё ғайри чашмдошт ё хандовар ки шояд пеш аз ба саҳна баромадан рӯй дода буд ё ки дар вақти саҳна сароидан рӯй дода буд, то ҳоло ҳам шояд дар хотири шумо ҳаст, метавонед гуфта? хуб, масалан ман дар хотир дорам. Медонед, пеш аз баргузории як консерти маросими ҷоизаспорӣ ки ман дар он ҷо ровӣ будам, ман сӯи саҳна тайёрӣ дида истода будам, паси пардаҳо ки бояд мебаромаданд ва аз паси ман раққосаҳо буданд ва куртаи ман пушти он дарозтар буд. Вақти баромадан ҳамин ғарч шуд, ман фаҳмидам ки кадоме бо ҳамин пошнои баланди худ ҳамун куртаи маро куфту зер карду, ҳамун ким гуҷааш дарид. вақти саҳна баромад кардам, гашта даромадам, дидам ки дар ҳақиқат чунин буд. дар шумо ҳам ҳамин гуна ягон ҳолатҳои хандовар шудааст ки то ҳоло ҳам баъзан ба хотиратон мебиёред, ё ки дарднок буд ё хандовар буд, намедонам ҳаст? рости шояд баландгӯякатон кор накард. албатта ки чунин буд. ман ҳозир мефаҳмонам. ин кор фикр дорам як 20 сол пеш буд, аллакай ё ин ки 20 чанд сол пеш буд. Ман 24 сол пеш буд, 3 сол. ман 16 сола будам, фикр дорам 16 сола будам. дар театри опера ва балет як консерти оғоз ёфт ки дар он ҷо ман месароидам, суруди нав доштам, лек дар он ҷо бояд ки сабт, яъне ки фонограмма мешуд. ин талаботи консерт буд. Фонограмма мешуд, бас ки дар он ҷо сабти телевизионӣ буд. хуб, ман баромадам аллакай тайёр. медонам ки бо микрофоне ки мана паси рӯ мекунад, бутафорски, яъне ки гӯям, ҷои паноҳишам нест. Баромадам ва суруд оғоз шуд. шумо ҳам сар кардед ба ҳаракат? манам сар кардам, сар мекунам ки овоз нест, яъне ки онҳо фонограммаи плюсро намондану минусро мондан, яъне ки зинда.
шумо Оҳанг. чашм надоштед ки ҳамин гуна умедвор набудед? ҳама хиёл умедвор мешавад. набудам, лек шукри худо ки дар он дам дар саҳна як талабот буд. Дар саҳна албатта ки 2-3 микрофон дар стойка мондагӣ Хуб, буданд ва гирён буд. хуб. خب فهمیدم که یک دو مصرع رو خوندم که فهمیدم که این صدا نیست. بعد دویده کرده رفتم یک نزد میکروفون میکروفون. رو گرفتم زنده خوندم. زنده خوندید. البته که زنده خوندم، همین خواندن زنده هم با شنونده ها به نهایت سخت پسند اومد. متاسفانه میگویند هر چیزی رو که آغاز است انجام هم دارد و من نمیدونم شما رو، لیکن خودی من احساس نکردم که این ساعت صحبت ما چگونه زود گذشت، به نهایت به فکر من تیز گذشت. میخوایم بفهمیم که نقشه های شما با آینده نزدیک چگونه است، نقشه های ایجادی شما و مرامت فکر شما رو میخوایم بشنویم. خب نقشه ها چون هر وقت زیاد هستند نقشه ها، این البته که از سیزون نوی، یعنی که موسم نوی ستاره درخشان است. بعد از اون خب یک چند لایحه کلونی هست که یک 3-4 لایحه های کلونی هست که ما در آنجا هم اشتراک میکنیم، هم لایحه خود رو پیش میبریم در حدود جمهوری. خب این نقشه های بینیاد کلان است. این در فکر دارم که همون یک لایحه‌اش در طول 1 سال میگذرد. لایحه بینیاد کلان است. کوشش میکنیم که شود. زنده باشید. ما نیز آرزو میکنیم بگذار هر نقشه ریجه‌ای که برای خود به پیش خود گذاشتید، مقصد گذاشتید، جامعه عمل باشد. همیشه نامبرداری انامین سوهای فرهنگ مدنیتی توجیک در کشور و بیرون از آن باشید. ما البته که فخر میکنیم که ما همین گونه یک هنرمندان زبردست داریم که استعدادهای واقعی رو کشف نموده، پیدا کرده تا به مردم پیشنهاد و به دل مردم رسانیده میتوانند. ظفر، از بودن شما به فکر من مردم تاجیک فخر میکنند. زنده باشید. سلامت باشید. و همچنین تشکر زیاد برای قدم تشریف آوردنتون، اومدنتون و بس از اون که همیشه شما بند هستید، سرگرمی مشغول کارها در لایحه ها هستید. امروز ما خیلی شاد هستیم که شما فرصت خود رو جدا کردید، هم صحبتی ما شده تو اندازه هم باشد به مخلصان و هواداران خود نزدیکتر شدید. امیدواریم که این گونه صحبت ها باز در آینده نیز منتظم میشوند با آغاز زیابی لایحه هایی که شما در نقشه دارید و به شما در زندگی سعادت کامل، خوشبختی و صحتمندی آرزو مندیم. تشکر. خوش آمدید. سلامت باشید. عزیزان دیل، این بود برنامه بی تنفس و دوام این مدت با شما بودم. من زرنگاری رستم با هنرمند شناخته تاجیک، مربی اعضای حکمانی لایحه های گوناگونی سطحی بین دولت و اتحادیه مستقل و همچنین سراینده شناخته ظفر عبدالعلیمов. در اینجا با شما خیر و خوش میکنیم. همیشه با ما در امان خدا باشید. خیر عزیزان. بی تنفس با زرنگاری رستم.